Вақто Дана Вайт ҳамин чӣ гуфтам? Гуфтам, ки Дана Вайт, мақсад, бонус намед. Хай, ман медонам, ки ту да ҳами Дана Вайт контейнер ягон бонус додаг нест, не ки хеле ягон корҳои нағз, ту нағз мебинӣ, корҳои навай ку. Гуфтам, ягон бонус намеди, зан гирифтани, мақсад, бирем бонус зан бо бачаҳо. Гуфтан, дафша нагу, бо ҳамин гапит контракт над. Вақто бо и гапам ба англисӣ аз ёд кардам. Вақто панҷ шайти буд, агар бонус мегирид, я сечкаи нав мегирифтем. Ям декабр да мезанам, бонусам мегирим, рад мефаҳмидӣ? Чанд қай бонусу? 50 000 доллар. Я микрофон навуд мехарам, мешава? Шанс ма микрофон. Америка биёрим, кас 100 доллара ба ном тайтама, дуо кунек.